ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикони ютуб канали мо Арзон TJK. Бале дӯстон, ин канали дуюми ҳастае ки бо номи Арзон TJ. Бо шумо ҳастам, яъне ки админи канали Насим TJ. Насими Ҳусайн дар хизмати шумо ҳастай. Зиёда аз 16-17 та техника имрӯз дӯстон барашон пешкаш мекунем. Нафароне ки дӯстон чунин техникаҳои фурӯшӣ ё ки мошинҳои фурӯшӣ, тракторҳои фурӯшӣ, хулоса хонаҳои фурӯшӣ барои реклама кардан чизе ки дошта бошед, нигоҳш накунед. Ҳатман дар ватсаймон рой кунед, реклама карда иншоалло ки дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. Так что рақамҳои ватсап дар рӯи экранҳои мо шумо баромадагиай 911 32 47 44. дӯстони азиз, дар навор лайк монед, дар канали мо подписатсия кунед, чунки яъне ки дар ютуб ин хеле видео яъне ки толка Насим TJ пафта метавонад. Марамад Арзон TJ, Насим TJ ҳардуяш каналҳои худнанд. навора бо диққат тамошо кунед. Ба ҳаматон тамошои бо фароғатро хоҳон ҳастем. диққат! Салом дӯстон, хуш омадед ба канали мо Насим TJ. дӯстони азиз, кадомеатон аз ин канал хона, мошин, техника харидорӣ кардан мехоҳед, аввал бо соҳиби маҳсулот шинос шуда, баъдан харидорӣ кунед. Пеш аз харидан ягон сум залог напартоен. Зинда бошед. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбон. дӯстони азиз, нафароне ки ба хотири трактори арзон даромадагӣ бошад, маромад шедонар якта трактор дастсрочно аввали видео монда ки срочно успед кунад бигиранша. Т28 ҳаста, дар ҳолати хуби техникӣ ҳаста, яъне ки ба кор тайёр. Қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нарша шедонар 15000 сомонош мегӯяд ки боз ҳатман аз номи ютуби мо Арзон TJ салом расонед. иншоалло боз арзон мешавад. соҳиби трактор дуто рақам дорад. рақамҳои 8245 ватсапша рақамҳои дастиш 901 09 27 85 хадем муроҷиат кунед. тариқи рақамҳои ватсапшон метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, инак мо навора шуруъ мекунем. мегузарем ба аввалин техникаи фурӯшимон, трактори фурӯши ҳастаи дӯстон MTZ-82. соли баромадаш 1992 сол мебошад ки трактор гуфтагия дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Шаҳристон. нарша 85000 сомонаш мегӯяд. нафароне ки MTZ хабар бошед дӯстони азиз, ҳамин навора бо диққат охир тамошо кунед. мақсад ки бениҳоят техникаҳо алафдаравак комбайн ҳамихел сура барои шумо реклама кардагим. хоб дар комплекташ якта плуг дошта будааст. нарша 85000 сомониш мегӯяд. MTZ-80 1990 сол. дар рақамҳои 992 00 00 14 03 қади муроҷиат кунед. аз номи ютуби мо Арзон TJ метавонед ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, инак дигари эъдони мо марҳамат алафдаравак ҳастай. қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон. нарша 100000 сомониш мегӯяд. хоб нарша гуфтагия бо савдо мешавад. састаниш навай фақат яъне ки дар пушти трактор мебандӣ, кор мефармонӣ. 3 метр даравида мерава. 3 метр алафа яъне ки медарава мерава. адресаш ноҳияи Хӯросон. алафдараваки германский мебошад. хоб аз Росия нав овардагиай пул дар кор шида барои ҳамон фурӯхтаи самошан. нарша 100000 сомониш мегӯяд. қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон. 100 мегӯяд. аз номи ютуби мо Арзон TJ ҳатман салом расонед. дар рақамҳои 800 06 06 03 қади ҳатман дар тамос бароед. маълумоти аниқтари алафдаравро аз худи соҳибашон пурсонда шавед. дӯстони азиз, ҳатман дар канали Арзон TJ подписатсия кунед. мақсад ки аз нархи навои техникаҳо, мошинҳо ва хонаҳои арзон иншоалло ки яъне ки бо хабар мешавед. подписатсия кунед. чизҳои ба шуморо сообщение баровад. шумо аз наворҳои нави мо бо хабар шавед. раҳмат барои дастгирдан. ҳатман техникаҳодан дар ватсап рой кунед. сраза реклама карда яъне ки техникаҳои шуморо, трактори шуморо фурӯхта медиҳем. дӯстон, раҳмат барои дастгириятон.
дӯстони азиз, инак дигари эълони мо камбайни фурӯшӣ ҳастаи соли баромади 2002 сол мебошад. Камбайн гуфтагӯяд, ки дар ҳолати хуби техникӣ ҳастаи срочна пул дар кӯрак қарор дорад. Айни ҳол дар шаҳри Душанбе нархи камбайна 125 000 сомониш мегӯяд. Нафарон ки гектари гандум ё кишоӣ дошта бошанд, дӯстони азиз маромад, бо диққат тамошо кунед. Беҳтарин камбайн ҳастае, ки мақсад ба кор тайёрае, бе ягон расход, бе ягон камбудӣ. Дар рақамҳои рӯи экранда дуто рақам дорад. Ҳатман муроҷиат кунед. Аз номи ютуби мо арзонак ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, бисёр дар комментария менависанд акани насинтиҷа ва арзонтиҷа, мақсад техникаҳоро, тракторро ба навбе, ки дар комплекташ притсеп ҳамин асбоб доштагӣ бошад. Маромад 1 юмезе 6 қабул кардем аз тарафи подписчикҳо. Соли баромадаш 1989 сол мебошад. Дар комплекташ гуфтагӣ 1 притсеп дорад, плуг дорад. Марҳамат, ҳолати притсепро дӯстон тамошо кунед. Дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. 1989 сол. Трактор қарор дорад дар ноҳияи Темурмалик. Нарша 60 000 сомониш мегӯяд, ки боз муомилат дорад. Гуфтагӯяй дар рақамҳои 402 45 06 06 қад муроҷиат кунед. Аз номи ютуби мо арзонтиҷа метавонед ҳатман салом расонед. ва дӯстони азиз, инак дигари техникаамон бортовой газ 53 ҳастаи соли баромадаш 1988 сол мебошад. хоб бортовой гуфтаги газ 53 дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, ки ҳуҷҷатҳои солонааш бурчидагианд. Танҳо як ҳуҷҷати, яъне ки техпаспорт дошта шудааст. Тамом утилизатсияам кардагӣ нестай 5 та баллони пачка дорад, яъне ки яктои дигааш камтар средний будааст. Сӯзишвориш бензини холе қади ҳаракат мекунад. Моториш 6 силиндра қарор дорад. Самосвол дар ноҳияи Фархор наша 45 000 сомониш мегӯяд, ки боз муомилат дорад. рақамҳои соҳиби техника 907 15 67 15 қади ҳатман муроҷиат кунед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо трактори МТЗ-80 ҳастае, ки соли баромадаш 1998 сол мебошад. Трактор гуфтагия 4 та баллони пачка дорад. қарор дорад дар шаҳри Бохтар Пешина, Қурғонтепа. хоб дар комплекташ 1 та плуг дошта будааст, ки нархи трактора 50 000 сомониш мегӯяд, ки боз муомилат дорад. дӯстони азиз, хоб нафароне ки МТЗ бо нархи дастрас конкретно гирифтанӣ бошед, арзон мешавад. Дар рақами 007 33 96 57 қад муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари тракторро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак ҳафтумин эълони мо трактори фурӯшии МТЗ-80 ҳастаи секалесаҳа дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. гуфтагӯяд дӯстони азиз, хоб трактор қарор дорад, яъне ки дар шаҳри Бохтар Пешина, Қурғонтепа, секалесаҳа 96 сол. нарша 87 000 сомониш мегӯяд, ки боз камтарак савдо мешавад. нафароне ки трактори арзон мехостагии дилтона наёфтен, марҳамат ширинар 87 мега дар рақамҳои охириш 18 ва 88. дар комплекташ 1 та культиватор дорад. ба ҳамин рақамҳо ҳатман метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, ина марҳамат, боз як тӯи дигар трактори арзон ёфтем. срочна фурӯшӣ МТЗ-80.2 ҳастае, ки соли баромадаш 2004 сол мебошад. дӯстон, трактор гуфтагӯяд, ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, ки ба кор тайёр. қарор дорад дар шаҳри Бохтар Пешина, Қурғонтепа. нарша 88 000 сомониш мегӯяд. дар рақамҳои рӯи экранда ҳатман муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари тракторро аз худишон пурсон шавед.
дӯстони азиз, инак дигари эълони мо баромад боз як тӯри дигар трактори МТЗ-81 соли баромадаш 1995 сол. Трактор дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешинаи Қурғонтепа. хоб 4 та баллони пачка дорад. нақша 76,000 сомониш мега. Маромад дар рақамҳои охириш 1888 шади. ҳатман ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, инак даҳумин эълони мо трактори ТТЗ-83, яъне ки секалисаасолша аниқидагӣ нестем. Марҳамат. дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Ба кор тайёр ва қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дар Калхозобод. дар комплект гуфтага ки якта, яъне ки культиватор дошта шудааст. Системаи балонш хуб. нарша 70,000 сомониш мега. боз камтарак савдо мешавад. Маромад дар рақами 909 93 33 43 қадр муроҷиат кунед. аз номи ютуби мо арзонтиҷа метавонед салом расонед. нафароне ки дӯстони азиз чунин тракторҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар ватсайи мо роя гиред. иншоалло реклама карда тракторҳои шуморо фурӯхта медиҳем. раҳмат ба рӯи дастгириятон. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо трактори фурӯшӣ аст. МТЗ-81 соли баромадаш 1999 сол. хоб трактор дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ки қарор дорад дар ноҳияи Восия. нархи трактор 135,000 сомониш мега. дар рақами 987 20 32 32 қадр муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари ҳамин трактор аз худи соҳибашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, агар ки масалан шумо мехоҳед ки аз нархи навои тракторҳо бохабар шавед, ҳатман дар канали арзонтиҷа подписатсия кунед. ҳаракат мекунем иншоалло ки дар як ҳафтаам бошад як маротиба навори техника ва тракторро барашон пешкаш кунем. хоб мини трактор ҳастаи фурӯшӣ соли баромад 2023 сол мебошад. хоб гуфтага ки трактор нав аз Россия овардагия дар Тоҷикистон вобше истифода бурдагӣ нест. ҳолати беҳтарина қарор дорад. хоб қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туса. нарша 57,000 сомониш мега. боз камтарак савдо мешавад. дар рақамҳои 931 45 21 ва 23 қадр муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари тракторро мини тракторро, яъне ки мини трактори Т25 аз худи соҳибашон пурсон шавед. аз номи ютуби мо арзонтиҷа салом расонед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо трактори фурӯшӣ Т28 аст. дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Т28 4 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, яъне ки дар комплекташ гуфтагӣ якта притсеп телешка дорад ки нарша дар якҷоягӣ фурӯхта мешавад. 25,000 сомониш мега. нафароне ки аз шаҳри Хуҷанд тракторхар бошед, бо нархи 25,000 сомонӣ дар комплекташ якта телешка дорад. дар рақамҳои 926 44 00 77 қадр муроҷиат кунед. маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, ина марҳамат, яъне ки трактори пачка ёфтем бо нархи дастрас аз тарафи подписчикҳо. МТЗ-81 аст. соли баромадаш 2011 сол мебошад. трактор гуфтага ки дар ҳолати корӣ мебошад. 4 та баллони пачка дорад. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 160,000 сомониш мега ки боз камтараги дигар савдо мешавад. дар рақамҳои 93 551 11 44 қадр муроҷиат кунед. маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас намоед.
дӯстони азиз, инак 15 июли мо трактори фурӯшӣ ҳастай МТЗ-82 дар ҳолати корӣ мебошад ва гуфтааги ки 4 баллони 80 фоида дорад. Қарор дорад дар ноҳияи Шаҳристон ба кортайёр нарша 80 000 сомониш мегӯяд. МТЗ-82 дар ҳолати корӣ дар рақамҳои 928 59 38 00 қадим муроҷиат кунед. маълумоти аниқтарашон аз ҳодисаашон пурсон шавед. дӯстони азиз, мақсад дидем ки арзонтиҷаи 15-16 та трактора ба навор гирифт ва шумо пешкаш кардем. хоҳиш мекунем лайкҳоро фаромӯш накунед. мақсад ки дар YouTube танҳо ҳамин канали мо ҳаст ки ҳам хеле оиди техникаҳо реклама мекунам, яъне ки навор мекунем. подписатсия кунед, иншоалло ки пушаймон намешед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо трактори Т40 ҳастай дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. дар комплекташ гуфтааги якта плуг дошта будааст. соли баромадаш 1989 сол мебошад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 55 000 сомониш мегӯяд. гуфтем якта плуги холӣ дорад. 55 дар рақамҳои 38 99 50 83 қадим муроҷиат кунед. маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак навори имрӯзаи мо ба анҷом расид. раҳмат барои дастгириятон. лайкҳоро фаромӯш накунед. тракторро ҳатман рой кунед. чӣ намуд техникае ки доштагӣ бошад реклама кардан, иншоалло ки дар муддати кӯтоҳ дар тиктоку, инстаграму, ютуб реклама карда фурӯхта медиҳем. хайр дӯстон, худованд нигоҳбонтон бошад.